ассалому алайкум бардуи азиз, ҳама каса созен тинҷен саломатиётон хубай, вақтотон хушай. имрӯз телефона календар шадидам якшанбе гуфтам бе як видео кунам. бисёри бардуро дар Россия хай имрӯз оддӣ хан яке лайк меҷихан охи дар ан видео. бардуи азиз, имрӯз ана 21 апрели соли 2024 1000 рубли урусӣ баробар ба 116 сомону 50 дирам. 1000 рубл 116 сомону 50 дирам шеринар. дар имрӯза видео хонаҳои заминиро гӯш кунед. хонаҳои заминӣ ҳастанд дар шаҳри Ваҳдат, шаҳри Кӯлоб, шаҳри Ҳисор. ду хонаи заминӣ дига ҳастанд дар шаҳри Душанбе. квартираи аз он ҳастанд дар шаҳри Ваҳдат, шаҳри Душанбе ва шаҳри Бохтар, яъне ки Қурғани Пешина. қызиқи видео ҳамие ки як хонаи заминия 105000 сомониш мега. бардури ғарибон шумо метавонед ки як хонаи заминиро 896000 рубл да бихарен. ва дига чизои арзон ҳам ҳаст бардури азиз. барои пешравии ана канали бачаи очкидор ҳамин як дона лайки бепала бижиқен. ана ки мерем устуста. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. бардуи азиз, компанияке баха компанияке рӯзи хила шумо тавсия метиҳем барои гузаштани сарҳад. шуморо ай Москва ва Московския област ай пеши хонатон ай ҷои кортон ки ҷои да ҳами бародаро да удобния мераванд шуморо ай ҳамҷам мегиранд. ба сарҳади Қазоқистон иншоалло ки соқ саломат бурда меёрам. бардуи азиз, мошиношон мошинои беҳтарин ай. И яка пастаяни ҳами кор дай мақсад номерош WhatsApp дора занг мезанед сразу ответон мета. бисёр инсони хуб ай бародар ай. ана нарша гуфта ки 8000 рубл бугу. ай ҳама да компания арзон бардуи азиз 8000 рубл. агар ай номи канали Сауду Теҷи гап занем ба шумо арзон мекуна. ин бародароро нигоҳ кунед чӣ хел рафтиян омадиян. Таксир граница, ин ҳам соқ саломат рафта ва граница, варидор, ҳама садфуза. Дар ин номеро ки ҳамҷа мебирояд тамос гире, мебараду соқ саломат меёрату. бардуи азиз, дар ин аввор хонаҳои арзон гарини бисёрай то охири видеоро тамошо кунед. бардуи азиз, хонаи десен қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, тарафи Дарёбод, поёни бозори Корвон. маълумотша бо дар бар экран нависагиам. 3 сотиқ заминай, 3 дар хона ба як кайлдорш кардагӣ, ремонташ коробкай, овсвич ҳастай бардуи азиз. ҳуҷҷатоша маслиҳат мекунанд. таги хона ана як подвал доштай, 3200 дона ғишти пухта падарка, касе ҳамин хонаро бихара. семензавод, магазин, масҷид, мактаб наздик бидай. бардуи азизам, нархиш 130000 сомонӣ. 130000 сомонӣ ба пули русӣ 1,110,000 рубл мешидай. номерои телефонош бардуи азиз ҳастай, фақат занг бизанем бигӯем ки номероро ай канали Сауду Теҷи гирифтам, ба шумо арзон мекуна. маълумотша дар бар экран нависагим бо. бисёри бардуро гуфтавданд ки ай шаҳри Ваҳдат хона бимон. марҳамат бардуи азиз, гӯш кунед. хонаи десен қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, деҳаи Истиқлол. 7 сотиқ заминай, 3 дар хона кардагӣ, болош мансар бардуи азиз. 7 сотиқ замин, 3 дар хона, болош мансар. ремонти хонаҳо замонавиай, овсвич мега ҳастай, ҳуҷҷатош 100%, ошхона, баня, ҳоҷатхона ва подвалам доштаи. гирди хона маҳкам кардагӣ, дарвоза часпондагӣ бардуи азиз срошна фурӯхта мешидай. яъне ки срошни фурӯшия бардуи азиз. нархи хона 320000 сомонӣ. ба пули русӣ чанд қа мешавад дар рӯи экран нависагим бардуи азиз. нархи хона чӣ хеле ки гуфтам 320000 сомон, мошин болои сум мешава. номерои поёнгиш бардуи азиз WhatsApp дора, занг бизанед бигӯем ки номерои ай канали Сауду Теҷи гирифтам, ба шумо арзон мекуна. чӣ хеле ки гуфтам мошин болои сум мешава. як квартираи беҳтарини дигар ай шаҳри Душанбе гап мезанам бардуи азиз, бо диққат гӯш кунед. квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, тарафи Зарафшон, доми 9 этажа. сехонага квартира дар 8 этаж қарор дора, 77 квадратни метр будай. ремонти квартира бардуи азиз замонавӣ ба дараҷаи олишай, фақат пула мети медрои зиндагӣ мекунӣ. овсвеч мега ҳастай, ҳуҷҷатош 100%, кухни гарнитур, спални гарнитур, кондиционер ва бисёри чизош бардуи азиз местудай. чӣ хеле ки гуфтам кухни гарнитур, спални гарнитур, кондиционер ва бисёри чизҳош места квартирара. бардуи азизам нархиш $75000. $75000.
ба суми сомонӣ рубл ша дар рӯи экран нависагем бардуи азиз. бардуи азиз, агар шумо замин, хона, квартира, мошин, чизе ки барои фурӯхтан дошта бошед, инами рақамҳои дестем бардуи азиз дар WhatsApp шурӯъ кунед. мо барои харидорора рекламаи зуруш мекунем. ана бобиҷон, ила бай, мошиноро дидем? ها دیدم ширкати Бахтиёру Баҳромҷон дар Россия дар анамин борҳое ки Тоҷикистон меоянд, бозори Садовод ва Люблино ҷамъ мешаванд. борҳое ки бо дар гирду атроф аст, ҳама ройгон ҷамъоварӣ мешаванд. ҳамин борҳоро барои Тоҷикистон овардан ку аз рӯи вазн бо инсоф нархгузорӣ карда мешавад. بچه ана вақте ки борҳо омад ба Тоҷикистон ки даромад, аз ҳамин хуҷанди бостонӣ сар карда тақсимот сар мешавад, ба Душанбе шаҳр дар омада дигар ҷойҳо, ноҳияҳои гирду атроф ва умуман ноҳия, умуман тамоми шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон борҳо тақсим мешавад. бобиҷон, аз ҳама асосаш кафолат дорад. نه گرانتیا бале, هی نمیره حکای باباش شما فهمیدین این رقم های تلفن در همین زیر ویدیو نوشتگی بدهید. شما هم زنگ بزنین در خانه تان چای تلخ خورده استراحت کنین بار خودش می آمده. бардуи азиз, мегзарем ба 4 миллиони имрӯза. форат ки хонаи арзон бихарӣ, канал да подписатсия ки видеои ма туда мерава шеринар. бардуи азизи хонаи десен қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, кӯчаи Наукан. бардуи азиз, гӯш кесен. хона дар шаҳри Кӯлоб, кӯчаи Наукан. 7 сотиқ заминай, 3 дар хона ба 2 калидорш кардагӣ, 2 та подвалам дора хона. бардуи азиз, чихеле ки дар навор дидесен. 7 сотиқ замин, 3 дар хона, 2 та калидор, 2 та подвал дора. ремонти хонаҳо бардуи азиз миёна гуфтагиай, об свеч мега ҳастаю мегзарониш тамом. ҳуҷҷатоша маслиҳат мекунанд. мактаб ана бардуи азиз саддиқ, магазин, балнеса наздик будай. бардуи азиз, срочни фурӯшияй, нархиш 105 000 сомонӣ. 105 000 сомон бардуи азиз. ина бо мегӯем ки савдотиҷи ти хонаи арзон намемонӣ. бовар кунен, шумо бардуи азиз подписатсия кунен, иншоалло ки ҳамин хонаҳои маъқули дилтона меёвен. ина як хонаи беҳтарина бардуи азиз. занг бизанен аз шаҳри Кӯлоб, чихеле ки гуфтам 105 000 сомонӣ. бояд чиша арзон мекуна, фақат занг бизанен, бигӯен ки номероро аз канали савдотиҷа гирифтам. пули урусча дар рӯи экран нависагем. бардуи азизам, эълона давом метем. ана мегзарем ба як квартираи беҳтарини дига дар шаҳри Ваҳдат. бисёри бардуи ай Россия ам гуфта буданд дар видеои пешнаки квартираи Ваҳдат мо. ина бардуи азиз, ана як ана соҳибхона мисол квартираш омада рӯй кард, гуфт ки реклама ки бардуи азиз ҳозир ман маълумот гап мезанам. беҳад я нархи зуре бардуи азиз ва квартирарам ҷош мисол ҷои беҳтарин да қарор дора, ҳамаи чи наздикай. квартираи десен қарор дора дар шаҳри Ваҳдат, кӯчаи Салимзода 5. гӯш кесем бардуи азиз. ана квартира дар шаҳри Ваҳдат, кӯчаи Салимзода 5, доми 4 этажа. якхонага квартира дар якум этаж қарор дора, 52 квадратни метр будай. ремонти квартира миёнае бардуи азиз. обу свеч мега ҳастай, ҳуҷҷатош 100%, мактаб, саддиқ, бозор, магазин, балниса наздик будай. бардуи азизам, нархи квартира 190 000 сомонӣ. 190 000 сомонӣ. ба пули русӣ 1 621 000 рубл мешидай. номерои телефонаш бардуи азиз WhatsApp дора, занг бизанем, бигӯен ки номероро аз канали савдотиҷа гирифтам, ба шумо бо арзон мекуна. бардуи азизам, мегзарем ба як хонаи беҳтарини дига дар шаҳри Душанбе пеши мошин бозор. ҳозир ҳамаи маълумотша гап мезанам бардуи азиз, бо диққат гӯш кунен. акада пул дар кор будаи срочни барои ҳамо арзонаш гуфтисаи. хонаи десен қарор дорад дар шаҳри Душанбе, поёни бозори Корвон, болои мошин бозор, деҳаи Иттифоқ. 3 сотиқ заминаи 2 дар хонаи фасони хушрӯкардагӣ, дарини хонаҳо 5x3. гӯш кесем бардуи азиз. 3 сотиқ замин, 2 дар хона, дарини хонаҳо 5x3 будай. бания дар друншай. хонаҳо бардуи азиз ремонт дора, фақат ҳамин як қолинчаи фасон ай бозор мехариву медрои зиндагӣ мекунӣ. масъалаи обу свеч мега ҳастай, ҳуҷҷатош 100% будай. нархиш бардуи азизам 125 000 сомонӣ.
хеле нарха фақат дар ҳамин канали бачаи ачкидор мебинӣ. бовар кунед 125,000 сомонӣ ба пули русӣ 1,66,000 рубл мешидай. марҳамат бародирои азиз, номерои телефонош ҳаст, занг бизанем бигӯем ки номероро аз канали Саудо Теҷа гирифтам, ба шумо арзон мекунад. бардоре ки гуфта будем аз шаҳри Ҳисор хонаи арзон бумон, ина марҳамат бародирои азиз гӯш кунед, як хонаи беҳтарини дига ма дарои кардагиам ози маълумот чага безанам аз шаҳри Ҳисор. бародирои азиз хонаи десен қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, деҳаи Уртабыз, 12 сотиқ заминай, 3 дар хона кардагӣ, ремонти хонаҳо бародирои азиз коробка будай, ов свич мега ҳастаю мегзарониш тамом, ҳуҷҷатош 100%, ошхона, баня, ҳоҷатхона дора. геди хона маҳкам кардагӣ бародирои азиз, нархи хона 135,000 сомонӣ. 135,000 сомонӣ ба пули русӣ 1,152,000 рубл мешидай. айки ҷое ки хона ё квартиратон дар коре бародирои азиз комментарияда бинависен. мисол ма дар видеои дигари барои шуморо реклама мекунам. ба ҳатман бародирои азиз подписатсия кунед ки видеои ма шумода бирава. бародирои азиз квартира десен қарор дорад дар шаҳри Бохтар, яъне ки пешина номаш Қурғонтепа, тарафи Носири Хисравда. бародирои азиз як хонага квартира дар 5 этаж қарор дорад, 39 квадратни метрай. дом новостройка, яъне ки доми нав, квартира без ремонт, коробка даранаш. бародирои азиз соҳиби квартира маълумот додааст ки ориентир пеши зубной ана донишгоҳи Носири Хисрав бародирои аз ҳамин территорияда будай, нархиш 185,000 сомонӣ. касе харидор бошем бо арзон мешава. чанд сумми русӣ мешавад дар рӯи экран нависагиам. ханам хеле бародирои азиз, ба навори хонаҳои фурӯшии имрӯза аз ки ҷое ки хонаҳои заминӣ, квартираҳои арзон роӣ кардан ҳаракат кардам, якта ба якта нархҳошона гуфтам. фикр мекунам ки хеле нархҳои зур буд. бародирои азиз, аз ки ҷое ки хона замин квартира намондам, комментарияда бинависен. мумкин ки дар видеои навбатӣ, яъне ки дар видеои оянда ай ҳамун ҷои гуфтагитон мисол ма дароӣ кунам, ма бигирам реклама кунам, ё мисол арзонтар ай мисол ай дигар ҷоам ёфта барои шуморо реклама мекунем, ҳаракат мекунем. фақат шумо бародирои азиз дастгирӣ кунед. дастгирии шумо фақат ҳам як дона лайки беплай дар комментария бародирои азиз я 3-4 комментария фасон бинависен. хай бародирои азиз, мо мебинем бо хеле хирсан бешем ки комментариҳои фасон нависен. ё мисол ана то охири видеоро тамошо карда бошен, дар комментария рақами 5 бинависен, ё бинависен ки бачаи ачкидор гап нест. бародирои азиз, ин рақамҳои май, дар ин рақамҳо WhatsApp дорам, метавонед ки ягон кас ана ягон тад мисол ана реклама дошта бошен, замин, хона, квартира, мошин ё мисол ягон чи дига барои фурӯш боша, метавонед ки дар WhatsApp ҳамин рақамҳо роӣ кунед. мо барои харидорора дар видеои оянда рекламаш мекунем. бародирои азиз, хаяка. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео.